баъди мавсими бо барори даста чӣ мешавад? Барои дастаҳои аз ҷиҳати иқтисодӣ қавӣ монанди Манчестер Сити ҷавоб фаҳмо аст. Онҳо аз муваффақияти худ дар Аврупо қаноатманд шудаанд. Бо ин ро Гвардиола аниқ ба ҳайати худ боварии калон дорад. онҳо аллакай Ковачишро ба даст оварданд ва акнун бошад нимҳимоятгари бо маҳорати харватии Гвардиолро аз Лейпциг харидорӣ карданд. хабарҳо ишора доштанд ки трансфер бо маблағи 90 миллион евро амалӣ шудаасту метавонад бо иловаи бонусу дигар шартҳо то ба 100 миллион евро расад, аммо ин гузариш ба худ қисме аз рискҳоеро дорад. Якум ин ки Гвардиол дар Лейпциг бозингари муҳими даста буд, вале дар Премер-лига ин вазифа ба худ лимит дорад. ӯ аллакай маҳорати худро нишон додааст, вале барояш 100 миллион евро сарф кардан ҳоло каме барвақт буд. бе ягон дақиқият сарфаи пул кардан албатта ки мисли бозии қимор мебошад. фақат дар рӯйхати беҳтарин ҳимоятгарон буданашро ба назар гирем риск дорад, зеро метавонад ки он сатҳро дар Англия нишон надиҳад. дуюм ин ки фишор дар дастаи бузург ҳамеша бештар аз қабл мешавад. гузариш аз Бундеслига ва Премер-лига барои дилхоҳ бозингар ва қимати доштааш осон нахоҳад буд, бахусус вақте ки бозингар ба дастае аз шашконаи беҳтарин мегузарад. ҳар як амали карда дар ин дастаҳо фишор ба худ меоранд, чӣ аз ҷониби рассонаҳо, мухлисон ва ҳатто аз ҷониби роҳбарият. дар ин бобат мо медонем ки Пеп эҳсосоти худро идора кардан наметавонад. Ҳарри Магуайрро мисол овардан сари вақт мешавад. ӯ ба Юнайтед ҳамчун бозингари ботаҷриба ва суръати хуб дошта омада буд. аз Лестер ки омад, дар Юнайтед фишори зиёд болояш афтид. инҷо ҳар гапу хабар ба ҳолати бозингар таъсир мерасонад. чун бозиаш бадтар шудан гирифт, акнун дар курсии эҳтиётӣ ба ӯ ҷой додаанд. мисоли дигар Кулибалӣ шуда метавонад. ӯ капитани Наполи буд ва дар серияи А беҳтарин ҳимоятгар гардид, аммо баъдан ҳолат 360 градус чарх зад. баъди як мавсими баромад дар Челси ӯ ба Лигаи Арабистон гузариш кард. дӯстон, имшаб Манчестер Сити аввалин бозии худро дар мавсими нави Премер-лигаи Англия баргузор мекунад. холланди машинаи голзан ва дигар бозингарони Сити имсол ҳам бо нақшаҳои калон бозиҳоро баргузор мекунанд. ба фикри шумо ҳисоби бозии Бёрнли ва Манчестер Сити чӣ хел мешавад? тамошои ин ва дигар рақобатҳои футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибтар гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. агар дар бораи ҳунари Гвардиол дар саҳнаҳои баланди футболӣ ҳарф занем, мо иштибоҳи бузургашро дар ҷоми ҷаҳони гузашта дида метавонем. агар шумо бозиҳоро пайгирӣ мекардед, медонед ки ҳамагон оиди дар ғафлат мондани Гвардиол муқобили Месси дар бозии Аргентина ва Хорватия ҳарф мезаданд. дар Премер-лига ҳам ӯ ҳамин гуна фишори даставиро шоҳид хоҳад шуд. агар боз иштибоҳи сар занад, бадбинӣ нисбати Гвардиол зиёд мегардад. сеюм ин ки агар ба ҳайати ҳимояи Манчестер Сити нигарем, ҳама гуна осебпазириро хоҳем дид. онҳо ду ҳимоятгари асосӣ Диас ва Стоунс доранд ки ба ҷуз онҳо Натан Аке канори Аканҷи устувор бозӣ мекунад. бо омадани Гвардиол ҳам Пеп мехоҳад ки дуои Стоунс ва Диасро истифода барад. Гвардиол бояд барои мавқеъ пайдо кардан бо ҳар кадоме аз ин футболбозон рақобат кунад. инҷо савол мешавад ки чаро Манчестер Сити барои мавқеъе ки аллакай пурра аст сарфаи калони пул мекунад. ба сину соли Гвардиол назар карда гуфтан зарур аст ки бозингарони ҷавон вақти бештар барои устувор шудан лозим доранд. Гвардиол бояд миёнашро бандад ва касе набояд ки садди роҳаш шаваду имкон диҳанд ки ӯ худро дар дастаи наваш нишон диҳад. мушкилии дигар ки метавонад пайдо шавад ин ҷароҳатҳо мебошад. инро борҳо шоҳид шудем ки бозингарони ҷавоне ки ба топ дастаҳо гузариш мекунанд бо сабаби ҷароҳат дучори мушкилӣ мешаванд. Премер-лига аз Бундеслига дида шадидтар аст. агар Гвардиол ба он топ оварда натавонад, эҳтимол бо суръати баланд қурбаш поин мешавад. дар охир бошад Пеп бояд нақшаи ҷадидро ба роҳ монад. бозингарон монанди Стоунс, Натан Аке, Уолкер ва Аканҷи ба тактикаи философияи Пеп Гвардиола мувофиқанд. Гвардиол метавонад нақши нав ба худ гирад. агар раваду муваффақ нагардад, метавонад ҳарчи зудтар ба дастаи дигар гузариш кунад. Сити акнун рекорди нав дорад ки барои ҳимоятгарон пули зиёд сарф мекунад, аммо муваффақ шудан дар интихоб баъди солҳои дароз метавонад ба даст ояд. ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири канали мо бимонед. хайр.